хабаргузори Спутник аз қавли сафири Русия дар Тоҷикистон менависад, ки феълан масъалаи осон кардани гирифтани шахрванди ба хатмкунандагони муассисаҳои олии таълимии Русия дар баррасӣ қарор дорад. Ба навиштаи хабаргузорӣ, Игор Фролов аз таваҷҷӯҳи рӯзафзуни ҷавонони тоҷикистонӣ ба таҳсил дар Русия зимни мулоқот бо рӯзноманигорон суҳбат кардааст. Лекин Фролов зикр кардааст, ки дар Тоҷикистон филиали бахше аз муассисаҳои олии Русия аз ҷумла донишгоҳи давлатии Москав ва донишгоҳи Славянӣ фаъолият доранд. Феълан ҳудуди 8000 донишҷӯи тоҷикистонӣ дар ин муассисаҳо таҳсил мекунанд. Инчунин имконияти таҳсил дар бакалавриат, магистратура, аспирантура ва ординатура фароҳам аст, гуфтааст сафир. Ӯ илова кардааст, ки дар қаламрави Русия ҳудуди 20000 донишҷӯи тоҷикистонӣ мехонанд. Ҷавонони Тоҷикистон бештар муассисаҳои таълимии тиббӣ ва ҳунармандиро интихоб мекунанд. Ҳамасола ҳудуди 7000 донишҷӯ барои таҳсил ба Русия меравад, мегӯяд Игор Фролов. Сафири Русия изҳор дошт, ки бисёре аз хаткунандагони макотиби олӣ дар Русия мемонанд ва ҳангоми бозгашт ба ватан аллакай аз малакаи хуби корӣ ва таҷрибаву равобити зарурӣ бархурдор мебошанд.